$15000 оборот қадӣ шумода ҳеҷ фоида намемонад. Агар $15000 не $50000 фоида кунен, фурӯш кунен, $10000 мемона ё не? Ту бояд ду команда бисозӣ. Командае ки як команда таъмини проектҳои супермаркетое ки уже қатъид ҳамкорӣ кардестанд. Фарқ надора як нархи зарижат мекуна ки мумкин да он нарх дар магазин туғрӣ нагирад. Вақте ки шумо тиҷоратро ёд бигиред, тиҷорате ки уже метрико қати кор мекунӣ, хеле баронко қати кор мекунӣ, шумо дар сезон нест. Тобистон дар 2 моҳи аввале ки ман шуда будимш, дар ҳамин 2 моҳ $10000 даромад оварда буд. Ба 100 клиент ту дар зимистон бисёртар фоида мекардӣ ё ки ба 15 клиент дар тобистон. Значит мешава бикунӣ ки зимистон бо бисёртар фоида кунӣ чем тобистон. Салом алейкум устод. Ман 8 мошида ки я сехи касичка шудагиам. Касичка сирайку. Аҳа. Гуфтаги. Ам хеле шудагиам. Холоса ки аму бигем ки агон илоҷеш кунем ки пакриват куна. Ҳози ам қадар рафтеста ки хидиш хича пакриват кардесай, бигем фоида надодестай. А дар ҷо мефурӯшӣ? Ам хе супермаркетҳо дар магазинҳо тақсим мекунем. Қати бренд қати ё ки чӣ хеле? Ам хе тайёрш мекунем, мерем мақсад супермаркетҳо пешниҳод мекунем ки мо ам хеле чиз дорем. Баъд ам хе розӣ шудан тақсим мекунем ҳамура. Ба чанд қа тақсим мекунед? Ҳозир бигем ами дар як рӯз як тонна шир мезанем. Бигем 800 кило мезана. Мо худаш хича бигем расходи хича пакриват мекунем. Мо ак гуфтанем ки дар оянда то 5-6 тоннаро то 10 тоннаро барава ҳамин чиз ки баъд мо фоида бинем. Чанд қа фоида мекунед? Вообще фоида намекунед? А як тонна бигем мо фоидаша дар мо шогирдо маош шогирдора метима. Баъд мо расходи мо оборот чанд сумая ози ширката? Оборот я $15000. $15000 оборот қадӣ шумо да ҳеҷ фоида намемонад. Хо. Ами хела ё? Чанд сум бояд оборот шава ки шумо $10000 фоида кунед? Мақсад ки дар як рӯз ами 4-5 тоннаро мо бизанем, тақсим кунем, баъд мо дар обороти нағз мешава. Бигем як тоннаш уже расходи ам дурун мешава. Шумо медонед ки чанд сум бояд шумо савдо кунед ки як $10000 фоида кунед? 10,000. 100,000 сомон тоза фоида барои фоида кардан чанд ха бояд? Агар $15000 не $50,000 фоида кунен, фурӯш кунен, $10,000 мемона ё не? Мемона ҳо. Ай 50,000. Ай 40,000 мемона. Ҳозир чанд супермаркет қати кор мекунед? Я 10-15 та қати. Значит 15 супермаркет $15,000. 40 супермаркет плюс-минус $40,000 мешавад. То есть единицаи шумо, единица масштабирования миқдори супермаркетҳо. То есть ту бояд бишинӣ командат қати бугӯй ки мо ҳар моҳ супермаркетҳоро 2 баробар зиёд кунем то охири сол. Намёзи 15 тай, моҳи дига мо бояд 15 тай дига нав бидрорем. Ту бояд 2 команда бисозӣ. Командае ки як команда таъмини проектҳои супермаркетое ки уже қатъид ҳамкорӣ кардестанд, а ҳама вақт як командаи по захвату супермаркетов бояд бошад. Як командае ки вазифаш фақат ҳар рӯз супермаркетҳои нав гаштан бор пешниҳод кардан ҳар рӯз. Оре ҳамин бояд мо шогирд бигирем. Шогирд бояд гирем ки мақсад барава гап зана пешниҳод кунам. Ту вай мекунед, а? Нигоҳ кунед. Компания Акома аст, медонед колбаса? Бале. Ки медонам? Компания 1,5 сол шид ба фикрам ҳуштагия ё? Агар хато накунам. Нигоҳ кунед ки дар 1,5 сол компания дар тамоми Тоҷикистон маҳсулотиш аст. Дар тамоми Тоҷикистон маҳсулотиш аст. Ассортиментшам калона. Дар ягон қишлоқ магазин будро Акома ховад ҳамчо. То есть ай ту плюс-минус бори ту стратегияи ту ранги стратегияи Акома. То есть ма дар ҷои ту мешидам, мо чӣ кор кардем? Мо то есть анализ мекунем одамое ки дар соҳаи мо уже муваффақ шудаганд. Мисол айтра
единица масштабированияти, то есть ҷамъ кардани одам ва роӣ кардани одам ай. То есть ту ози фақат душанбера биги полни 4 команда бисоз. То ба ноҳия команда мегирӣ, байни командо агар шумо ку тиҷората как бозӣ истифода бурда битонен, гандаи баъд бурд мекунем. Мисол ман дар ҷои ту мешидам, ҳар я ноҳияда командаи худша ҷамъ мекардам ва ҳар я командара чӣ кор мекардам, байни худшон рақобат мешид буд. Командаи бридагӣ фалон қадар приз, командаи бридагӣ фалон ҷо дамгирӣ меравад, командаи дамгирӣ бонус мегирад. То есть ҳамин ноҳияҳо қади команда месохтум буда. Ози чанда коргаре дорӣ ки хеле саволот метиҳам. ҳар рӯз чанд магазини нава бори ту қади пешниҳод мекунад? Магазини ин ҳамин нав рӯз чанд магазина пешниҳод кардам? магазини нав да пешниҳод накардаем. Ман бигем се ана коргар нигоҳ дорем. ана проблема да ӯ ай ки ту бояд як кор кунӣ. ҳар рӯз дар 4 ноҳия на кам аз 50 магазин пешниҳод шавад ҳар рӯз. То есть как робот. Просто как робот. Фаҳмидӣ? То есть ихеле мехарам, то есть ту бояд дар муддати 3 моҳ подряд ҳар рӯз 50 магазин дар ҳар ноҳия 200 магазин як рӯзда мешавад. Я одам як рӯзда чанд магазина гашта метавонад? Метавонад 25 магазин бигардад. Метавонад 25 магазин. Значит ду одам як ноҳия чанд? 50 магазин. 4 ноҳия чанд? 8 магазин. Ҳамида 8 одам. устод се коргар дорум. Я доставчик дорум. Доставчик аму бора мегирава. Аму супермаркетои пешниҳод кардагӣ май да мети мефурӯшумша мақсад мисол 80 сомон килоша мефурӯшум даи имерава супермаркетода 90 сомонӣ меспора ё 85 биспора агар бигам айсари ма доставчика суми доставка наметиҳам. И худаш мебара қимат мегзарона айсари ҳамун пул кор мекунад. И хатое. Ҳама хима мефурӯшам. И хатое. Барое ки доставщик 99% ҳолата манфиати худша фикр мекунад, манфиатира не. То есть да фарқ надора. Ӯ як нархи зарижат мекуна ки мумкин да ӯ нарх дар магазин туғрӣ нагирад, не ки дар ту магазин туғрӣ гира мисол. Мумкин 100 сум бигӯ ки бигем розӣ нашавам магазин. То есть доставка бояд вазифаи худша кунад. То есть ту менеҷер, ту дистрибютор дорӣ ва ё мефурӯшанд, заказ мегиранд, доставщик доставка мекунад. Тамом. Сари ҳар як доставка просто сум те, сари ҳар як доставка сум бите мисол. Чанд қае ки бисёр успех кунад. То есть вазифаи доставщик на ӯяе ки бори тура буфурӯшад, а ӯяе ки дар як рӯз бисёртар доставка кунад. Агар ки ту маош битӣ вай ба 1000 айрои 40 мерава, мефурӯя, 3 сигарет мекаша, мера бора мета. Агар ту сари доставка битӣ вай ҳаракат мекуна ки як рӯзда доставкаша зиёд куна. Мисол ту меги сари як доставка 10 сомон, як рӯзда 20 доставка мекуна ки 200 сомон кор куна. бигем барои клиентаро ёфтан дигар коргар мегирӣ ки барои клиента бихапава, барои доставка кардан бо дигар коргар ки фақат корша доставка. Фақат доставка. Баъд доставкаи вайора, то есть иҷа хеле ма бо хеле мекардам да. Одамое ҳастанд ки вазифаи вайо фақат магазини нава пешниҳод карданай. ҳамаи бизнеси ки ман кардастам дар ҳамин зимистон худаш уже бигем корш систай тобистон дагмак шуда будам ҳамира дар ҳамин як моҳ ду моҳи вақте ки шумо тиҷората ёд бигиред, тиҷорате ки уже метрико қати кор мекунӣ, хеле воронко қати кор мекунӣ, шумо дар сезон нест. Просто сезон калимаи тобистон, зимистон гум мешавад. ҳамин зимистон дар кори ҳамаи чиз сист шид. Вообще так. тобистон дар 2 моҳи аввале ки ман шуда будамш дар ҳамин 2 моҳ $10,000 даромад оварда буд. Нигоҳ кун. Дар тобистон чанд қа фоида кардӣ? моҳошда бигем $5,000 дар 2 моҳ. Дар зимистон? Дар зимистон бигем бефоида ҳай, ҳамин худаш хичат чикардеста ки ҳамин қае ки зарар надидестем. Не, дар зимистон чанд қа клиент доштӣ? 15 та? 15 та. Агар ту дар зимистон 100 клиент медоштӣ, чанд сум ту дар зимистон кор мекардӣ бисёртар. Нигоҳ куда, ба 100 клиент ту дар зимистон бисёртар фоида мекардӣ ё ки ба 15 клиент дар тобистон. Ба 15 клиент дар тобистон, барое ки дар тобистон ҳамун клиентҳо ҳамун бори ки дар зимистон мегиранд, дар тобистон 10 баробар зиёдша мегиранд.
Хамали 200 клиент зимистон ё ки 15 клиент тобистон. 100 клиент зимистон. Бисёртар. Зимистон. Значит ҷа сезонда гап нест. Значит мешава бикунӣ ки зимистон бо бисёртар фоида кунӣ чем тобистон. Не, мешава логически. Мешава ку. То есть ман ба ҷои ти хеле мекардам. Ман раст ки ба $5,000 тобистон хирсандӣ кардастам. Значит ман бояд як коре кунам ки зимистон ман бояд 10,000 кор кунам. А вақте ки ман зимистон 10,000 кор кунам, тобистон чанд сум кор мекунам? 100,000. Фаҳмидӣ? То есть ту меги ки ман ба о чизе ки дар тобистон хирсанд мешам 2 баробар зиёдша бояд дар зимистон кор кунам. Агар ки ту 200 клиент дар зимистон дошта бошӣ, ту 2 баробар бисёртар чем тобистон кор мекунӣ. Агар 200 клиент зимистон дошта бошӣ. Агар ки дар зимистон 200 клиент дошта бошӣ, 2 баробар бисёртар чем дар тобистон ба 15 клиент кор кардагӣ бисёртар кор мекунӣ. Тамом, значит мешиданияи кор. Тамом, барои ҳамин илтимос сезон, зимистон, тирамо, тобистон, барф, борон я баҳонае. Илм набоша я баҳонае, фақат баҳонае. Эхай борон буд, эхай барф буд, эхай клиент набуд. Ҳамун шогирдое ки мегирем шон барои ҳамун мераванд пешниҳод мекунанд дар ҳамун супермаркетҳо, ҳамуна маошшона чӣ хеле метиҳем ки ҳамун ҳавасманд шаванд. Ман барои маошҳоро фаҳмидан ман бояд полный маржаитро бифаҳмам. Оз ман я фоиз мегӯм ки ту меги ки ту мери ҳисоб мекунӣ ва меги ки ман худам иқа фоида намекунам, ман менеҷера иқа битиҳам. То есть ман бояд нархи худша бифаҳмам, нархи то есть любой финансда чӣ дора? Ду намуд расход дора. Фиксированный расход и то есть расходҳои чӣ? Переменные. Переменный расход чие? Мисол фиксированный чие? Аренда. Переменный расход чие? Маҳсулота ту ширу, мисол шакару, намаку, плёнкаву чизое. Вақте ки ту дар супермаркетҳо тақсим мекунӣ, ана пиар барои ту настай сеюм буд, узнаваемость. Ту намекунӣ ки штоб ту лидогенерация намекунӣ. Лидогенерация чие? Штоб одам биҷиқа лид заявка бимона. Фаҳмиде, не? А пиар чие? Штоб одам тура бишноса ва дар ҳар ҷое ки тура дид баъд интихоб кунад. Ай ту ҳамин ҳолатай. Ранги Арсикола, Кока-кола, кадоме ки бор дар супермаркетҳо дора, шумо да пиар дар корай. Шумо да узнаваемость дар корай ки мисол бренд мекунӣ, касичкара як бренд мекунӣ, и номи ҳамун бренда то додан мегирӣ, штоб вақте ки одам супермаркет ба сари касичка даромад, мисол ҳамун касичкаи бренди тура бигирад. Фаҳмидӣ?